Рӯзатон ба хайр, бинандагони арҷманд. Барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага тақдими шумо мекунем. Имрӯз ҷумъа, 17 апрел аст. Ҳоло бо унвони мавзӯъҳои асосии ин барнома шинос шавед. Трамп бо ёдоварӣ аз оташбаси 10-рӯзаи миёни Исроилу Лубнон исрор меварзад, ки эҳтимол ба ҳамин зудиҳо ҷанг бо Эрон хотима хоҳад ёфт. Хеле муҳим аст, ки Эрон соҳиби силоҳи ҳастаӣ нашавад. Мо ба он розӣ шудем, Эрон ҳам ба таври қотеона ба он мувофиқат кард. Баъди марги духтари 23-сола дар ноҳияи Дарвоз, ду корманди Додситонии кулли Тоҷикистон, ки ҳамроҳ бо ӯ буданд, муваққатан аз мақомҳояшон озод шуданд. Тоҷикистон ва Узбекистон ба тавофуқ расиданд, ки сафари шаҳрвандони ин ду кишварро ба қаламрави ҳамдигар бо шиносномаҳои дохилӣ иҷоза диҳанд. Субҳи ҷумъа бо оғози оташбаси 10-рӯза бо Исроил сокинони шаҳри Набатияи Лубнон ба кӯчаҳо баромаданд. Баъзе аз онҳое, ки шаҳрро тарк карда буданд, ба хонаҳояшон бармегарданд. Дар пайи ҳамлаҳои Исроил болои Лубнон аз 2 март ба ин сӯ беш аз 2100 нафар кушта ва 1 миллиону 200 ҳазор кас беҷо шудааст. Дар ҳамлаҳо аз ҷониби Лубнон ду сокини мулкии Исроил ба ҳалокат расиданд. Исроил гуфт, аз 2 март ба ин сӯ дар Лубнон 13 сарбози исроилӣ кушта шудааст. Дар ҳамин ҳол президенти Иёлоти Муттаҳида Амрико Доналд Трамп гуфт, мулоқоти баъдӣ бо мақомоти Эрон шояд рӯзҳои шанбеву якшанбе барпо шавад ва изҳори умедворӣ намуд, ки поёни ҷанги Эрон наздик омадааст. Тафсилоти дигар аз Шаҳлои Гулхоҷа. Раиси ҷумҳури Амрико Доналд Трамп мегӯяд, Амрико ва Эрон ба созиш барои хатми ҷанг наздик буда, шояд охири ҳафтаи равон ҳайатҳои ду кишвар бори дуюм сари мизи музокирот нишинанд. Рӯзи панҷшанбе дар Қасри Сафед ӯ гуфт, Теҳрон ризоят дод, ки дар давоми 20 соли оянда барномаҳои ҳастаяшро канор гузорад. Хеле муҳим аст, ки Эрон соҳиби силоҳи ҳастаӣ нашавад. Мо ба он розӣ шудем, Эрон ҳам ба таври қотеона ба он мувофиқат кард, ки хокаи ҳастаиро аз анборҳои зеризаминӣ ба мо таслим кунад. Мо бо ҳавопаймоҳои Би-2 ба он мавзеъҳо ҳамла карда будем. Сипас дар як нишаст дар Лас Вегас Трамп такрор кард, ки ҷанг бо Эрон ба зудӣ хотима меёбад. Мегӯям, ки ҷанг бо Эрон мисли об ҷараён дорад. Мо ҳар кореро, ки хоҳем, амалӣ мекунем. Ҷанг бояд ба зудӣ хотима ёбад. Ин олист, ин олист. Нерӯи мо, низомиёни мо, нерӯҳои мусаллаҳи мо нерӯмандтарин дар олам ҳастанд. Ман ин нерӯҳоро дар соли аввали раёсатҷумҳуриам бунёд кардаам. Раҳбари амрикоӣ дар бораи созиш барои хатми ҷанг бо Эрон, ки 28 феврал бо ҳамлаҳои Амрикову Исроил оғоз ёфтааст, маълумоти бештар надод. Ӯ афзуд, ки дар мавриди тамдиди оташбаси дуҳафтаина, ки 22 апрел хотима меёбад, мутмаин нест ва агар то он замон созиш ба даст наояд, бархурдҳо аз сар гирифта мешаванд. Трамп хотирнишон кард, ки Исроилу Лубнон ба оташбаси 10-рӯза мувофиқат кардаанд ва Ҳизбулло ҳам дар ин созиш шомил аст. Гурӯҳи ҷангҷӯи Ҳизбуллои Лубнон ва ҷиноҳи сиёсии он бахши бузурги ҷануби Лубнонро таҳти назорат қарор доданд. Амрико ин гурӯҳро созмони террористӣ мешуморад. Иттиҳоди Аврупо бошад, танҳо ҷиноҳи мусаллаҳи онро дар рӯйхати сиёҳаш ҷой додааст. Президенти Амрико пешбинӣ мекунад, ки дар як ва ё 2 ҳафтаи наздик сарвазири Исроил Биньямин Нетаняҳу ва президенти Лубнон Ҷозеф Аунро дар Қасри Сафед ба ҳузур хоҳад пазируфт. Нетаняҳу дар як паёмаш тасдиқ кардааст, ки Исроил ба оташбас мувофиқат кардаву ҳоло баъди даҳсолаҳои ҷанҷол имкони имзои созиши таърихӣ бо Лубнон ба вуҷуд омадааст. Бисёре аз коршиносони байналмилалӣ мегӯянд, ҳатто дар сурати хатми зудраси ҷанг дар Эрон, таъсири он ба тиҷорат ва бозорҳои байналмилалӣ, ба вижа бозори сӯхт, дарозмуддат хоҳад буд. Дар Тоҷикистон ҳам дар 2 ҳафтаи охир нархи сӯзишворӣ як андоза боло рафта, мавриди нигаронӣ шудааст. Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев гузориш медиҳанд. Нархи гази моеъ ва бензину салярка дар чанд рӯзи охир дар шаҳри Душанбе гарон шудааст. Кормандон ё соҳибони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ афзоиши нархро тасдиқ намуда, вале нахостанд дар ин бора ҷузъиёт диҳанд. Ронандагон аз таъсири болоравии арзиши сӯзишворӣ изҳори нигаронӣ карданд. Байни як ҳафта дака таи 60 дирам қиматтар шид. Нархи солярка. А дигароша, ростӣ, ма заправка намегам, то ҳамин солярка ки ҳастай, ҳамун 60 дирам қиматтар шид. Ҳамин нарх хез ака, ҳама тарафа уже одам бояд расчёти худша гира ку, ака. Ҳама одам ба фоидаи худи кор мекунад, ака. Мисол, агар ай нархи қиматтар кишид, вай нархи ча арзонтар карда наметавонад ку, мисол, кори худша, меҳнати худша. Дар баробари сӯзишвории дизелӣ, муштариёни бензин ва гази моеъ низ гуфтанд, ки болоравии нархи ин ду навъи маводи сӯхтро эҳсос намуданд ва гароншавӣ ҳамчунон идома дорад. 4,5 сом буд, ина, мисоли гап, газ 5 сомону 30 дирам хес, ана чиз 9 сомону 80 дирам буд, соляркаи сӯзишворӣ, ина ҳозир 11,20 шида. Бензинам ҳамин 9 сомону чанд дирам, 10 сомону чанд дирам шида. Ҳар гуна тағйирот дар нархи маводи сӯхт, бахусус газу бензин, ба ҷайби мардуми Тоҷикистон бетаъсир намемонад. Ба зиндагӣ зарари калон наёфта, акаҷон. Барои чӣ нав ҳамин 2 сум, 2 сум 40 дирам, 2 сум 50 дирам кироя туғрӣ намегиранд. Дар ин нархҳо мо камтар арзонтар кунанд, акаҷон. Кормандони баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ гуфтанд, поин ё боло рафтани нарх аз онҳо бастагӣ надорад, балки ин раванд аз бозори берунӣ вобаста аст. Яке аз онҳо бе зикри номаш дар суҳбат ба Радиои Озодӣ афзоиши нархи сӯзишвориро оқибати ноамниҳо дар Эрон номид. Мақомоти Тоҷикистон то ҳол дар бораи паёмадҳои низои беш аз якмоҳа дар Халиҷи Форс ба иқтисоди кишвар расман чизе нагуфтаанд. Нооромиҳо дар Эрон ва чанде аз кишварҳои дигари арабӣ, ки аз манобеи асосии содиркунандаи нафт ба ҳисоб мераванд, арзиши сӯзишвориро дар бозори ҷаҳонӣ тағйир дода, чунин вазъ, ба назари иқтисоддон Ҳоҷи Муҳаммад Умаров, ба бозори Тоҷикистон ҳам бетаъсир нахоҳад монд. Бозори сӯзишвории Тоҷикистон пойбанди бозори берунӣ буда, ба иттилои расмӣ, соли 2025 дар ҳаҷми 1 миллиону 212 ҳазор тонна маҳсулоти нафтӣ ба кишвар ворид карда шудааст. Тоҷикистон қариб ҳамаи сӯзишвории мавриди ниёзашро аз Русия ва Қазоқистон мехарад. Додситонии кулли Тоҷикистон марги Меҳрона Ноибоваи 23-соларо, ки ҷасадашро аз канори руди Панҷ дар Дарвоз пайдо карда буданд, ҳамчун худкушӣ таҳқиқ дорад. Ин духтар субҳи 4 апрел аз осоишгоҳи Чорчамани Дарвоз нопадид шуд ва ҷасадашро рӯзи 7 апрел пайдо карданд. Ду манбаи Радиои Озодӣ аз мақомоти тафтишотӣ бе зикри номашон гуфтанд, ки Давлат Арабзода ва Фирӯз Саидзода, ду тан аз муфаттишони Раёсати тафтишоти додситонии кул, ки дар ин парванда ҳамчун шоҳид сабт шудаанд, муваққатан аз мақомҳояшон барканор шуданд. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод тафсилоти бештар дорад. Меҳрона Ноибоваи 23-сола як рӯз пеш аз марг бо чеҳраи бозу хандон ва зоҳиран бидуни ясу ноумидӣ. Ин навор рӯзи 2 апрел дар саҳифаи ӯ дар Инстаграм нашр шудааст. Субҳи 4 апрел ба наздиконаш дар Душанбе хабар доданд, ки гӯё Меҳрона худро ба руди Паткуноби Дарвоз афкандааст. Муфаттишони додситонии кулли Тоҷикистон ба пайвандонаш гуфтанд, эҳтимол ӯ худкушӣ кардааст ва парвандааш бар ин асос таҳқиқ мешавад. Ин маконест, ки гӯё Меҳрона аз он ҷо худро ба об партофтааст. Наздиконаш ба худкушии ӯ бовар надоранд. Парвандаро додситонии кул ба он хотир таҳқиқ дорад, ки номи ду тан аз кормандонаш ба ин ҳодиса гиреҳ хӯрдааст. Ба гуфтаи баъзе аз манобеи огоҳ, ки номашон нашр намешавад, Меҳрона Ноибова аз шаҳри Душанбе ҳамроҳи Давлат Арабзода ва Фирӯз Саидзода, ду муфаттиши додситонии кул, ба Дарвоз рафта будааст. Манобеи огоҳ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ҳоло ин ду муфаттиш муваққатан аз кор ронда шудаанд. Як тан аз дӯстони хонаводаи Меҳрона Ноибова ба Радиои Озодӣ гуфт, наздиконаш зери фишор ҳастанд, то фарзияи худкуширо қабул кунанд. Дар додситонии кул ҳодисаро шарҳ надоданд ва назари муфаттишон, ки шоҳиди ҳодиса буданд, маълум нест. Модари Меҳрона Ноибова аз суҳбат бо Радиои Озодӣ худдорӣ кард. Меҳрона Ноибова як тифли дунимсола дорад, ки дар тарбияи наздиконаш аст. Вай соли пеш аз шавҳараш талоқ гирифта, дар як ороишгоҳ дар шаҳри Душанбе кор мекардааст. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Фарзона Эмомалӣ, духтари раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ва раҳбари яке аз раёсатҳои Вазорати тандурустии Тоҷикистон, унвони номзади илмҳои тибро соҳиб шудааст. Маркази матбуоти вазорат бо нашри баёнияе дар Фейсбук гуфт, Фарзона Эмомалӣ, сардори Раёсати ислоҳот ва робитаҳои байналмилалии Вазорати тандурустӣ, рисолаи номзадиро дар мавзӯи ҷанбаҳои муосири хидматрасониҳои тибби иҷтимоӣ ба кӯдакон ва наврасон дар марказҳои саломатӣ ҳимоя намуда, сазовори унвони номзади илмҳои тиб гардид. Фарзона Эмомалӣ, духтари хурдии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, 27 сол дорад ва соли гузашта дар Вазорати тандурустӣ мансаб гирифт. Ба гуфтаи мақомот, Донишгоҳи давлатии тиббӣ ва Академияи идораи давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. Эмомалӣ Раҳмон ҳафт духтар ва ду писар дорад ва мухолифон ӯро барои таъйини фарзандону хешовандонаш ба мақомҳои баланд танқид мекунанд. Яке аз духтаронаш, Озода Раҳмон, раиси дастгоҳи иҷроияи президент ва писараш Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе ва ҳамзамон раиси Маҷлиси миллии, палатаи болои парлумони Тоҷикистон мебошад. Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба тавофуқ расиданд, ки сафари шаҳрвандони ду кишварро бо шиносномаҳои дохилӣ иҷоза диҳанд. Лоиҳаи ин созишнома мувофиқа шуда, аммо то ҳол расмиёти дохилиро пурра нагузаштааст. Феълан шаҳрвандони Тоҷикистону Ӯзбекистон танҳо бо шиносномаҳои хориҷӣ метавонанд ба кишварҳои ҳамдигар сафар кунанд. Албатта, сафар бо шиносномаи дохилӣ дар сурати тасвиби ниҳоӣ баъзе шартҳо низ доштааст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ аз шаҳри Душанбе гузориш медиҳад. Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба шаҳрвандони ҳамдигар иҷоза медиҳанд, ки бо шиносномаи дохилӣ ба қаламрави якдигар сафар кунанд. Ин нукта дар протоколи байниҳукуматӣ дарҷ шудааст, ки ахиран аз сӯи ҳукумати Тоҷикистон тасдиқ шуд. Дар ин санад, ки Радиои Озодӣ 17 апрел шинос шуд, омадааст, шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд бо шиносномаи дохилӣ ё ID карт ба Ӯзбекистон сафар кунанд, аммо шарт ҳамин аст, ки тоҷикистониҳо бо шиносномаи дохилӣ танҳо аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон ворид шуда метавонанд ё баръакс аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон мегузаранд. Агар шаҳрвандони Тоҷикистон аз тариқи Ӯзбекистон ба дигар кишвар рафтанӣ бошанд, бояд бо шиносномаи хориҷӣ сафар кунанд. Айни ҳамин тартиб барои шаҳрвандони Ӯзбекистон ҳам пешбинӣ шудааст. Ӯзбекистониҳо ID картро, ки шиносномаи дохилии он кишвар ба ҳисоб меравад, танҳо ҳангоми ворид шудан аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон ё баръакс истифода бурда метавонанд. Бинандагони азиз, ин созишнома то ҳол расмиёти дохилии ду кишварро нагузаштааст ва барои ҳамин феълан шаҳрвандони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон танҳо бо шиносномаи хориҷӣ ба кишварҳои ҳамдигар сафар карда метавонанд. Аз рӯи қонун ин санад бояд аз сӯи парлумонҳои ду кишвар тасдиқ шавад. Рӯзи 17 апрел дар сафорати Ӯзбекистон дар Тоҷикистон ба мо гуфтанд, Ӯзбекистон ин санадро имзо карда, мунтазири имзо шуданаш аз сӯи Тоҷикистон аст. Шаҳрвандони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон, ба хусус онҳое ки дар минтақаи марзӣ зиндагӣ мекунанд, борҳо дархост карданд, ки сафар ба ду кишвар бо шиносномаи дохилӣ иҷоза дода шавад. Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Ӯзбекистон, соли 2024 гуфта буд, кишвараш мехоҳад равои шаҳрвандонаш бо Тоҷикистон ва Қазоқистон бо шиносномаи дохилӣ имконпазир шавад. Тоҷикистон ва Ӯзбекистон соли 2018 раводидро бекор карданд, аммо сафарро барои шаҳрвандони ҳамдигар танҳо бо шиносномаи хориҷӣ иҷоза доданд. Ба иттилои расмӣ, солона ҳазорон нафар аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон ва баръакс сафар мекунанд. Ба иттилои расмӣ, соли 2025 беш аз 1 миллион сайёҳ аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон ворид шуданд. Мақомоти Ӯзбекистон гуфтанд, ки соли гузашта 2 миллиону 700 ҳазор тоҷикистонӣ ба Ӯзбекистон сафар карданд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Ва як хабар: дар як задухӯрд дар сарҳади Тоҷикистон бо Афғонистон ду кас кушта шудааст. Нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон аз онҳо қочоқбарони маводи мухаддир аз Афғонистон ном гирифт. Мавқеи тарафи дигар маълум нест. Ҳодиса шаби 17 апрел дар ҳудуди ноҳияи Фархори вилояти Хатлон рӯй дода. Як шаҳрванди дигари Афғонистон бо истифода аз торикӣ фирор кардааст. Нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар изҳороте се шаҳрванди Афғонистонро ба убури ғайриқонунӣ аз сарҳад муттаҳам кард. Дар Оҷонсии мубориза бо маводи мухаддир дар Тоҷикистон хулоса додаанд, ки маводи мусодирашуда дар марз бо Афғонистон ҳашиш аст ва вазнаш 25 кило. Ва бинандагони арҷманд, 15 дақиқаи барои барномаи Ахбори Озодӣ додашуда дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Вале агар хоҳед, ки аз хабарҳои рӯз бехабар намонед, сомонаи озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Тиктоку Телеграм, Фейсбуку Инстаграм ва Ютубу Иксро пайгирӣ кунед. Истироҳати хуб ва Худо нигаҳдор.